намози ҷумъа буромадам радной хона омадам, як ош гирифтам инҷа. Ош садестам. Як чӣ мегумтон радной по-братски ами коме ягон кортона буд намекуна, ягон чӣ мепирсе намекуна баротон. Ҳеҷ вақт радной хафа нашави одам. Мақсад худат хе ҳаракат ки худат добиваться ки соҳиби любое чӣ бишав. А коме ки намекунад ку радной хафа наша. Ҳама вақт ҳамихе зиндагӣ кун ки фикр кӣ ки ягон кас ту да ягон чӣ должи нестай, турам да ягон кас ягон чӣ должи нестӣ. Барои ҳамин ҳеҷ кас дар зиндагӣ хафа шудан дар кор нест. Хафа нашавӣ якдигар. Ҳама вақт дружни верни якҷарфаҳмӣ радной. Дар любой ҷо дар куҷо ҳастем нестем. Аллоҳ ҳамата нигаҳбон. Аз барои Аллоҳ ҳамата дӯст медорам.